барномаи коркарди пурраи ашёи хом яъне пӯст ва пашми чорво дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2030 мутобиқи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатӣ нақшаи чорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди саноат барои солҳои 2022-2026 ва барномаи саноати кунунӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 таҳия шудааст. Барнома ҷиҳати муайян намудани сиёсати давлат дар рушди саноати сабук дар 7 соли оянда ва ба даст овардани натиҷаҳои баланди истеҳсолӣ, самаранокӣ ва содироти маҳсулот равона гардидааст. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 4 корхона ба қайд гирифта шудааст бо иқтидори коркарди зиёда аз 2 миллион дона пӯст маҳсуб мебошад. инчунин дар баробари ин сол аз сол рушди истеҳсоли коркарди пӯст низ ба назар расида истодааст. дар давоми 10 моҳи соли равон аз ҷониби корхонаҳои коркарди пӯст ба миқдори 619,650 дона пӯст коркар карда шуда, аз ин миқдор зиёда аз 35% пӯсти коркаршуда аллакай содирот карда шудааст. дар ҷумҳурӣ дар самти истеҳсоли пойафзол низ 22 корхона ба қайд гирифта шудааст. иқтидори истеҳсолии онҳо низ зиёда аз 2 миллион ҷуфт истеҳсоли пойафзол ба ҳисоб меравад. мақсади асосии барнома дар ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам овардани шароит ва замина барои рушди босуботи саноати сабук дар асоси коркарди ашёи хоми маҳаллӣ, хусусан коркарди пӯст ва пашм, ташаккули низоми самарабахши соҳа, қонеъ гардонидани эҳтиёҷоти аҳолӣ ба молҳои истеъмоли халқ, воридоти вазкунӣ, афзун намудани иқтидори содироти маҳсулоти тайёр, таъмини шуғли аҳолӣ, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ ва омилҳои ҳавасмандгардонӣ барои ҷалби сармоягузориҳо ба ҳисоб меравад. корхонаи истеҳсолии ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди пояфсалбарории Сарҷам 26 октябри соли 2023 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият шурӯъ намуда, беш аз 1 сол аст ки ба истеҳсоли зиёда аз 50 намуди пояфзолҳои хурду калон машғул буда, маҳсулотҳои босифати худро дар бозорҳои дохилии кишвар ба фурӯш гузоштааст. мақсади ҳадафи мо таъмин намудани бозори дохилӣ бо истеҳсоли ватанӣ аст. корхонаи мо 26 октябри соли 2023 бо қадами пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид. мақсаду ҳадафи кушодашавии ин корхона таъмин намудани бозори дохилӣ бо ашёи ватанӣ мебошад. дар корхонаи мо пояфзолҳои мавсимӣ истеҳсол карда мешавад. бояд гуфт, корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Маҳмад Юсуф Ятимов сохта ба истифода дода шудааст. имрӯз дар корхона якчанд кормандон ба фаъолият машғул буда, бо маоши хуб, сару либоси ягонаи корӣ ва хӯроки гарм таъмин мебошанд. ман зиёда аз 1 сол мешавад ки дар ин корхона кор ва фаъолият менамоям. ман миннатдории худро ба роҳбарияти ин корхона мерасонам ки моро бо ҷои кори доимӣ таъмин намуданд. маврид ба зикр аст ки дар бозорҳои кишвар талаботу таваҷҷӯҳ ба молу маҳсулоти ватанӣ зиёд аст. маҳсулоти корхонаи истеҳсолии ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди пояфсалбарории Сарҷам сифати хуб дошта, ба талаботҳои имрӯзаи муосир ҷавобгӯй мебошад ва дар баробари арзону дастрас будан бо назардошти вазъияту шароити сокинони ҷумҳурӣ омода мешаванд. тӯли 1 сол бошад фаъолият мекунам. миннатдорам ки бо ҷои кори хуби доимӣ ва маоши хуб хӯрокҳои гарму лазиз таъмин карда мешавад. маврид ба зикр аст ки санаи 26 октябри соли 2024 бинои иловагии корхонаи истеҳсоли ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди пояфзалбарории Сарҷам аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият шурӯъ намуда, бо дархости муштариён пояфзол, кашф ва мӯзаҳои резинӣ истеҳсол мекунад. мо ҳузур дорем дар бинои иловагии ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди корхонаи Сарҷам. дар ин бино танҳо пояфзолҳои резинӣ, яъне барои истифодаи фасли тирамӯ зимистон истеҳсол мекунад ки ба тамоми шаҳрвандон пешниҳод мекунад. яъне дар ин бино танҳо пояфзолҳои резинӣ ки дар фасли тирамӯ зимистон зарур аст, чигуне ки роҳбарияти корхона гуфтанд, ин пояфзолҳо ҳангоми истифода бурдан бӯй намекунад. сифати хуб ва нархи дастрас будааст. имрӯз дар мағоза ва бозорҳои кишвар пояфзолҳои корхонаи болозикр аз ҷониби тоҷирону муштариён баҳои баланд дода мешавад. бинои иловагии корхонаи болозикр дорои таҷҳизоту техникаи муосири пояфзолбарорӣ буда, кормандон бо шароити хуби корӣ таъмин мебошанд.
бояд гуфт роҳбарияти корхонаи истеҳсоли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди поясалбарории сарҷам миннатдории худро ба роҳбарияти олии кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ ҷиҳати дастгириҳои ҳамаҷониба мерасонад. бояд ёдовар шуд ки ин ҳама муваффақияту пешравиҳои соҳаи саноати кишвар аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳнамоиҳои пешваи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад ва ин имкон медиҳад ки шумора ва навъҳои истеҳсолот бештар гардида ҷойҳои кории холӣ низ ба вуҷуд оянд.